озмуни эҷодии рӯзномаи Хатлон дар ҳамкорӣ бо раисоти кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон барои навиштани беҳтарин эссе дар мавзӯи садоқат ба пешвои миллат, садоқат ба ватан аст, дар вазъияти тантанавӣ ҷамъбаст гардид. маросими мукофотспории озмун рӯзи 3 декабр дар толораи назди раисоти кор бо ҷавонон ва варзиши вилояти Хатлон баргузор шуд. маврид ба зикр аст ки миёни зиёда аз 40 довталаб танҳо 10 нафар беҳтаринҳо интихоб карда шуда бо тӯҳфаҳо сарфароз гардиданд. бояд қайд кард ки озмуни мазкур бо мақсади ҷалби ҷавонон ба рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва нишон додани хизматҳои барҷастаи фарзанди фарзонаи миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳи ноябри соли равон байни хонандагони синфҳои болоӣ ва ҷавонони то синни 35 солаи касбу кори гуногун, ки дар ҳудуди вилояти Хатлон кору фаъолият мекунанд, роҳандозӣ карда шуда буд. маврид ба зикр аст ки то рӯзи артиши миллии эссеҳо ҷамъ карда шуда аз ҷониби рӯзномаи Хатлон дар шакли маҷмӯаи эссеҳо китоб карда мешавад.